очаҷон, медонанд, ки мактаб ба наздикӣ сар мешавад. медонам бачаҷон. падарат пул равон кунад, мерем либосои мактабитона мехарем. ма да 2 сумка харем. олбе шумо мара айфон ваъда карден. пӯшокҳои мактабиро мехарем. аввал айфонро бихарен. бачаҷон, падартон барои либосои мактабӣ пул равон мекунад. либосои мактабитона бихарем, айфон баъдан мешавад. шумо ҳар сол ваъда мекунед намехарен. ҳамсинфҳоаш айфон доранд, ман надорам. меган чӣ ба ту айфон надорӣ? падартон нав кор даромадагиай. шабу рӯз барои шумо кор мекунад. худаш намехӯрав, намепӯшад, шуморо мехӯр, намепӯшонад. падан фақат ҳар сол нав корда медирояд. ёсин, як бор фикр кун бачам. астағфируллоҳ. агар падартон набошад, шумо чӣ кор мекунед? айдем мона билен чӣ ба тавлид кен? ака, очам рост мега. агар отам намебуд, моро кӣ нигоҳ мекард?